ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 моҳ шуди яка реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. хоб дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, чорум совхоз гуфтаги бордоро. дар ноҳияи Ёвон, чорум совхоз, яъне ки деҳаи Фирдавсӣ. 4 дар хона, масоҳати заминаш 11 сотиқ замин бошад. оби сушед гуфтаге ки мушкилӣ нест. документҳои хона ма 100%. ошхона, оғилхона ҳама чиз дорад. ина марҳамат дар они хона тамошо кунед. нархи хонара 250 000 сомон мега. касоне ки дӯстон аз номи сомона мо гап зада, иншоалло ки савдо мешавад, яъне ки арзон мешавад. дарвоза 60 гирди атрофи хона маҳкам. нархи 250 000 сомоне. рақамҳо барои тамос 001 33 82 86. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азизи, хонаи навбатии мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар тарафҳои 9 километр ноҳияи Шоҳ Мансур. аз роҳи марказӣ 300 метр дур мебошад. 3 дар хона, 2 сотиқ замин. хона ремонт дорад, тоза фурӯхта мешавад. масъалаи ҳуҷҷатош ҳамаш ягон камбудӣ нест, яъне ки документ дорад. обу свет мушкилӣ надорад. хулоса дӯстони азиз, нархи хона 370 000 сомон мека, боз камтар дига савдо дорад. рақамо барои тамос, номери ватсап 880 27 98 98. марҳамат дӯстон, тариқи номери ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. хона коробка бо семиблок бардоштагӣ ҳастай. дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабуз, яъне ки маҳаллаи Ганирез гуфтагай. 4 дар хона ва масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. фурӯхта мешавад хонара бо нархи 175 000 сомонӣ, боз камтар дига савдо дорад. дӯстони азиз, касоне ки дар комментария гуфтагӣ буд Акай Насим диҷа аз шаҳри Ҳисор хона ба навор бигӣ, марҳамат 175 савдо дорад. рақамо барои тамос 938 94 0070. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳаста ки қарор дорад дар ноҳияи Данғара, кӯчаи Навобод. хона беҳтарин шароитҳо ҳастай. 3 дар хона, масоҳати заминаш 10 сотиқ замина. нархи хонара 250 000 сомон мега. ина марҳамат дӯстони азиз, яъне ки хона ремонтҳои беҳтарин. 3 дар хона, 10 сотиқ замин. рақамҳо барои тамос 987 93 0220. масъалаи светиш мушкилӣ нест, об ҳам гуфтаге ки дорад. марҳамат дӯстон,
مراجعت کنید. دوستان عزیز، خانه فروشی هسته قرار دارد در ناحیه یوون جماعت دهانه گفتگی باردارو 3 در خانه و 6 سوتق زمینه. نرخ خانه را 170,000 سومانی میگه. دکومنت خانه همش 100% نرخ خانه 170 باز کمتر دیگه معامله دارد. رقم برای تماس 972 92 75 72. مرحبا دوستان، در تماس شوید. دوستان عزیز، در پناه خدا باشید، باقی سر بلند باشد، خداوند مهربان نگهبان باشد. دستگیرشون پیش ماست. خیر تا ویدیو آینده.